مرحب يا هلال ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворум ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Ба хеле меҳмононе ки нав ба канали мо пайваст шудед, ҳамаҳотонро хушомадед мегӯм. нури дида тоҷи сар. ва ба ҳамаи шумо рӯзи хуб, рӯзи пурбаракатро орзумандам. бигзор чӣ вазбинӣ, чӣ проблемае ки дар зиндагиётон бошад, худованд ҳамаи проблемаҳотонро бартараф кунад ва ҳамаотонро рӯзи хубу рӯзи бобароро таманно дорам. чӣ хеле мебинед дӯстони азиз, имрӯза влоги мо сар мешавад аз субҳона тайёр кардан. имрӯз дар субҳона мо камтар ширкаду тайёр мекунем ва азбаски шавҳари ман намехӯранд ширкаду. қати писарчам ва ёдама тухм қати помидорро пикнам. марҳамат то охири видео тамошо кунед, чунки хеле видеои ҷолиб ба навор гирифтагием ва дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. тамошобини мо хеле ҳам зиёда, вале подписатсия кардагӣ нестанд. подписатсия кунед то дигар видеоҳои моро дида тавонед. дӯстони азиз, аиҷада боша ози мантӯи ранга тайёр мекунем. марҳамат тамошо кунед то охири видеоя. иҷада мо бояд 4 намуд ранг тайёр кунем: каду, лаблабӯи сурх, помидор ва шпинат. лаблабӯи сурха қати каду мо обпаз кардем ва помидор, шпината ҳамихел майда мекунем. آخرین شارکی غریب زده در جانمه дар инҷа боша дӯстони азиз, 2 дона тухмда намак илова мекунем ва ҳамаашда баробар тақсим мекунем.
дӯстони азиз, мантучҳои мо тайёр шуданд, лекин ранги лаблабӯи сурх ва помидор рафт рангош, вале маззаш беҳад бамазза, маззаи хамир беҳад ба маззаи хушрӯай. дӯстони азиз, иҷода бошад печени конфетик тайёр мекунем. Марҳамат, тамошо кунед. Беҳад як печени ҳам бамазза, ҳам бабаракат. Иҷода дӯстони азиз, 300 грамм сливочное масло аралаш кардем, 2 дона зарди тухм, зардияша хамиршда меандозем, сафедиша барои бизе кардан, як пакетик разрыхлитель, баъд 3 қошуқ сметана, хамири мулоимаки хушрӯ мешӯрем. Намхел ҳамаша ба қисматҳо тақсим мекунем. Айҷода бошад дӯстони азиз, ози аз 2 сафеди тухм ва ним стакан шакар бизе тайёр мекунем барои даруни печениҳо. Шумо метавонед ки агар хонада чормағз дошта бошед, қатъи бизе чормағзам андозен даруни печениҳода, беҳад ба маззаи хушрӯ мешавад. дӯстони азиз, иҷода камтарак мо варёнка гирифтем барои болои печениҳомона оро додан. Шумо метавонед сгушонка ё ягон намуд шоколад ва болошона метавонед шоколадкати, глазуркати ё ин ки ягон намуд донагӣ, писта, бодом, чормағз аз сиёрка гузаронда метавонед ки оро тиен. Беҳад як печени резона ки ба маззаи хушрӯ мешавад.
дӯстони азиз, иҷода бошад навбори мо ба охир мераса. аз ҳамаи шумо миннатдорам, ки мо буден ва канали моро дастгирӣ мекунен, лайк мегузорен, подписатсия мекунен. худованд мададгори ҳамаи шумо бошад то наворҳои оянда. салом бонувони азиз, як пешниҳод барои ҳама занҳои хонашин. Компанияи Faberlic ҳамаи бонувонро ба кор даъват месозад. шумо дар баробари тарбияи дурусти фарзандон метавонед аз хона набаромада кор кунед ва соҳиби маблағ шавед. рақами телефон барои маълумоти бештар дар WhatsApp низ метавонед муроҷиат кунед. фаҳмонидан ва номнавис кардан ройгон аст.